Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Оғоз мешавад як видеои дигар аз бозори Корвон. Ҳозир мехоҳам барои шумо як қолаби беҳтарина нишон диҳам. Бисёр қолаби хушрӯ дар анами паплинои дубайски задагиянд. Ин қолаби навай. Ино дар 600-800 сима шолк буд ҳамин қолаб. Вале бори аввал дар анамихе паплино задагиянд. Паплинои дубайски да бинед. Сангои тоза якум сорт. Ҳам худаш паплин хушрӯвай ва ҳам сангошон якум сортай. Чихе наздикак задагияй сангош. Надиде? Аз ду тарафашам қаш холӣ мемона барои духтани анамин вай дузанда. Дигар ҳамашам хе сангча дора. Якташда қариб як пачка санг мерава. Нархи чандай? Бинед, ҳозир чанд тае ман нишон метиҳам. 250 сомон нархи донаш будай дӯстони азиз. Марҳамат. Касе ки опт мегира бо арзон мешава. И ҳозир ки навай нархи ҳозираш ҳамин хеле дӯстони азиз. Шояд ки як ду рӯз пас аллакай бо зиёд шава. Сангои простойкати сангои димсорткати бо ваям бо ман нишон метам тона ки чанд сима меша. Сангои хамелёнай шишаги барин. ҳозир дигар хелшам пешниҳод мекунам. Ина марҳамат дӯстони азиз, анаи ранги дигараш рости гап тамоман анамин видеода ҳами блеск наомадестай. Вале аз наздик санги хамелёнай ҳам ранги сирх мезана санго, ҳам ранги кабуд. Бисёрам хушрӯвай ҳам худаш, ҳам блескаш. Ира бинед. Мутаассифона ҳамин вая блескама шумода нишон дода натавонистестам. Ана хекнам бинед қафора чихе блеск дорад. Материал. Анамхе аз наздик блеск метия. Хулоса анамино новинкаян 250 сомон як либосаш нархи донаш. Диде? Ҳозир бо дигар гулшам нишон метиям. Анаминиям новинкая дӯстони азиз, иям дубайски да. Диде? Чихе хушрӯ, санги беҳтарин, нусхаи нав, қолаби нав. Рӯзои наздик боз ҳам қолабои нав мебиёя. Ман кӯшиш мекунам барои шумо ҳамхе нишон тиям. Чӣ тавре ки дар дигарош нишон додам. Инашам бинед чихе блеск метия. Қафои материала тамошо кунед. Аз қафо. Фиолетовияй материал худаш. Материал фиолетовияй хе видеода сафедча омадагияй. Вале дар асл сангои анамхе тоза якум сорт сангои хамелён задагияй. Блески фасон. Анаиям дидед? Анаи дубайски да. Ҳами глас задаги ҳаст. Ҳами санга. Чихе блеск дора. И тамоман и паплино ранги анавай шолкои 600-800 сомона метова. Хубиш инае ки мисол паплин да гарм намешавӣ. Барои тӯю марака беҳтарин вечерни вариант шидай хушрӯ. На. Нархи дона чӣ хеле гуфтам 250 сомонай. Оптамда бо арзонтарак мешава. На гулуш худча қафора бине чихе блеск дора. Анаи гулдаям ҳаст. Майдагилакдаям ҳам хеле санг задагӣ ҳастанд. Иям ҳамхе. Ине ки паплиниш доингая? Паплин доингая? Инам дубайски будай майдагилуш. Блески қафои вая бинед. Материала аз наздик анамхе блеск дора. Хе видеода вақте ман наздик мекунам қа хушрӯ наметова. Вале дар ҳақиқат ҳам бисёр фасон, бисёр хушрӯ. Ира ҳозираш да ҳами 4 ранг да кардаган, 4 паплин да кардан. Ман пешниҳод кардам шумода барои эксперимент чӣ тавре меган. Рӯзои наздик беҳад вибраш бисёр мешава. Ҳар хела дубайскиёи гулои нав да мекунанд. Ҳамин санга мезананд. Ба ман омада бо видео карда шумода нишон метиҳам. боқӣ дӯстони азиз саломат бошед. Агар дар кор бошад нависед. Рақамҳои ватсапи мо ҳаст дар рӯи экран. Доставкара ман мефаҳмонам. Хайр.